дидбони ҳуқуқи башар аз ҳукумати тоҷикистон хост муҳокимаи ноодилонаи Бадахшонро баъз карда аз боздоштҳои ғайриқонунӣ онҳо даст кашад. дар марзи Ӯзбекистон бо Афғонистон даргирии мусаллаҳона ба амал омада, дар натиҷа 24 марзшикани афғон асир афтодаанд. дар сӯхт ба мавсими аблаваи хидмати ҳарбӣ омодагӣ мебинанд. Нурулло Алиев барои созишнома бо UFC зӯрозмоӣ мекунад. дидбони ҳуқуқи башар Human Rights Watch бо нашри байонияи имрӯз 23 август аз ҳукумати Тоҷикистон хост муҳокимаи ноодилонаи сокинони Бадахшонро баъз карда аз боздоштҳои ғайриқонунии онҳо даст кашад. дар байония гуфта мешавад ки мақомоти Тоҷикистон бояд ба ин ноадолатӣ хотима дода ба аҳдномаҳои байналмилалии худ барои таъмини муҳокимаҳои ноодилона пойбанд бошад. дар байонияи худ дидбони ҳуқуқи башар аз он изҳори нигаронӣ кардааст ки бояд аз тазоҳуроти моҳи майи имсол нафароне ки дастгир шудаанд мумкин аст паси дарҳои баста ноодилона муҳокима шаванд. онҳо бедалел ва бевакили дифоъ муҳокима мешаванд ки ғайриқонунӣ аст. аз ин пеш парлумони Аврупо рӯзи 7 июл бо қабули як қатнома аз мақомоти Тоҷикистон даъват карда буд ки даргириҳои хушунатомез аз пайи эътирозҳои моҳи ноябри соли 2021 ва майи соли 2022 дар минтақа ба хусус истифодаи нерӯи низомӣ алайҳи тазоҳургарон, кушта шудани онҳо ва шиканҷаи эҳтимолии онҳо аз ҷониби нерӯҳои амнияти фавран таҳқиқ шавад. дар ин қатнома озодии фаврии ҳомиёни ҳуқуқи башар, рӯзноманигорон ва фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ талаб шуда буд. ҳамчунин санаи 13 июн созмони Genocide Watch ки иттиҳоди беш аз 90 созмони марбут ба пешгирии наслкуширо ҳамоҳанг мекунад, ба Тоҷикистон ҳушдор дод ва гуфт ки ҳукумат афзоиши назорат, боздошт ва таъқиби помириҳоро бас кунад. гуфтанид пас аз тазоҳурот ва нооромиҳои моҳи майи имсол дар Бадахшон ки бо марги даҳҳо нафар анҷомид, мақомоти интизомӣ садҳо нафар аз ҷумла фаъолони мадании бадахшониро ба иттиҳоми барангехтани ин нооромиҳо дастгир ва баъзе аз онҳоро ба муддати дароз зиндонӣ карданд. боздоштшудаҳо ва наздиконашон мегӯянд иттиҳомот беасос аст. дар марзи Ӯзбекистон бо Афғонистон даргирии мусаллаҳона ба амал омада, дар натиҷа 24 марзшикани афғон асир афтодаанд. хадамоти марзбонии Ӯзбекистон даргирӣ дар марз бо Афғонистонро тасдиқ карда шаҳр дод ки задухӯр дар ҳудуди ҷазираи Арал, пайғамбари вилояти Сурхандарёи ин кишвар ба амал омадааст. як гурӯҳи шаҳрвандони Афғонистон сарҳади давлатиро убур карда бо заврақҳо ба ин ҷазираи дарёӣ гузаштаанд. ба иттилои манбаъ, вақте гурӯҳи марзбонон ба ҷои ҳодиса ҳозир шуданд, марзшиканон муқовимат нишон доданд. ҳадафи ин гурӯҳи марзшиканон ҷамъоварии решаи гиёҳи ширинбия будааст ки дар ин минтақа зиёд мерӯяд. ҳукумати Толибон низ рух додани чунин ҳодисаро дар марзи Афғонистон ва Ӯзбекистон тасдиқ карда гуфтанд ки қазияро таҳқиқ мекунанд. дар ҳамин ҳол бино ба гузориши расонаҳои Русия, чанд фармондеҳи баландрутбаи Толибон ба марзи Афғонистон бо Тоҷикистон сафар карданд. онҳо бо марзбонони Толибон дар ноҳияи Зебок, Ишкошим, Вахон ва Шуғнони Афғонистон ки ҳам марз бо вилояти Бадахшони Тоҷикистон ҳастанд, суҳбат карданд. хабаргузори Интерфакс бо такя ба байонияи вазорати дифои Толибон навиштааст ки фармондеҳони онҳо омодагии марзбононро ба посбонии сарҳад бо Тоҷикистон аз назорат гузаронидаанд. ин ҳам дар ҳолест ки мақомоти вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба сафари Эмомалӣ Раҳмон, президенти кишвар, ба ин вилоят омодагӣ мебинанд. рӯзи дақиқи сафари раис ҷумҳур ба Бадахшон маълум нест, вале эҳтимол меравад ин сафар аввали моҳи сентябр сурат бигирад. масъулини вилояти Суғд дастур гирифтанд ки маъракаи даъвати тирамоҳии ҷавонон ба хизмати ҳарбиро саривақт иҷро намоянд. дар ин бора муовини раиси вилояти Суғд Даврон Зоҳидзода зимни мулоқот бо масъулони мақомот дар ноҳияи Мастчоҳ баён дошт. дастур дода шудааст ки раисони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ҷиҳати муташаккилона гузаронидани чорабиниҳои маъракаи даъват дар ҳудуди ҷамоатҳо ва пеш аз муҳлат ба иҷро расонидани нақшаи даъват миёни аҳолӣ кор баранд. ин дар ҳолест ки
ахиран генерал Шералӣ Мирзо вазири мудофиаи Тоҷикистон гуфт дар ҷумҳурӣ ҷавонони синни давлати ҳарбӣ аз талаботи қувваҳои мусаллаҳ ба маротиб зиёд аст. вазири мудофиа дастур дод ки аз байни ҷавонони ҳамаи табақаҳои аҳолии кишвар беҳтаринҳо интихоб ва ба хидмати ҳатмии ҳарбӣ даъват шаванд. вазир бо зикри таҷрибаи давлатҳои гузашта изҳор дошт ки бо вуҷуди иҷрои пурраи нақшаи давлати шаҳрвандон дар бархи шаҳру навоҳӣ дар натиҷаи беэътиноӣ зоҳир намудани масъулин мушкилиҳои ҷиддӣ низ ба назар мерасад. ӯ муҳим хонд ки дар маъракаи давлати наваскарон ҳамкорӣ густурда бо аҳолӣ роҳандозӣ шавад. генерал ҳамчунин муҳим хондааст ки дар ҳамкорӣ бо мақомоти шаҳриву ноҳиявӣ ба омӯзиши шахсияти давлатшудаҳо таваҷҷӯҳ шавад. размикори тоҷик Нурулло Алиев барои созишнома бо UFC вориди зӯрозмоӣ мешавад. Алиев бо ташкили Dana White Contender Series шартнома ба имзо расонида довталаби узвият дар UFC гардидааст. ӯ бо нашри акси муштарак бо Dana White роҳбари UFC дар саҳифааш дар шабакаи иҷтимоӣ барои ин имконият сипос гуфтааст. телевизиони варзиш тавзеҳ додааст ки дар ҳоли ҳозир размикори тоҷик бо ташкилоти Dana White Contender Series созишнома бастааст ва агар дар зӯрозмоии навбатиаш ғалаба ба даст биёрад, имкони роҳ ёфтан ба UFC барои ӯ пайдо мешавад. таъкид шудааст ки санаи рақобати Нурулло Алиев дар доираи ин ташкилот 20 сентябр муайян шудааст. маврид ба зикр аст ки то ин марҳала пеш аз Нурулло Алиев размикори дигари тоҷик аз ҷумла Муин Ғаффоров ва Муҳаммад Наимов имкони роҳ ёфтан ба UFC-ро доштанд, лекин дар зӯрозмоии ҳалкунанда мағлуб шуда буданд.